Ина бузои серка 870 870 сомонӣ мега. Чи несай мошвели телефон кади як рӯз гирифтан ютуб додам мега блогерҳо ҳамаи несӣ ки? Мо ҳам фақат меоем аймосар мегирем. Меоем намехарим мегирем. Э хай. Ака миалав сар менем. 870 сомонӣ шуд. Тағои ёро чанди меге? Чанди гирифта шуд? Ҳардуш ҳа? 1400 сомонӣ харидан шуд. Ҳардуш қишқоран. 1400 2800. Қишқоро. Фарби фарби. И чанд боша ака? Ака тура камера намене, мира камера мене. Тағоя чанди ан? Салом алейкум. 1500 сомонӣ арзон шидан, ҳа? Фарби фарби 1500 сомонӣ. Ай қафо, ай қафо каме. 1500 сомонӣ шумега. Бозор ага чукар тағои? 1350 сомонӣ шукан додаги шунед. Ина бародаро диде намемонан як хелаш. Мегӯй хичва камера менем намемонан. Маҷбурем ки баъд бигӯем ки ё утра камера наменем. Хитон шоҳиде. Тағои бузакота чанди гуфте? Кадома? Ина майдаакша. Ин майдаакша? Ҳо. Майдаакша 4.5. 450 сомон. Иши? Ира 8.5. Иша 850 сом. Иши? Ишам 450. Ишам 850. Ина бародаро нархи наво. Гап зан. Нархи наво беҳад арзонак шуд. Ҳо тағоҷон. Ина бародаро 1200 1300. Ина бародаро акам салом ту мега, ҳамата салом мега. Бизо айми акаман ҳамата салом мега. Тағоҷон чанд шид? 1100 сум. Ина 1100 сум мега. Айми акаман 1100 сум мега. Бо савдо. Бо савдо мешавад. Зинда боши ака. Беҳад бисёр ай. Акайра чанд меге? Чанд 500 сомониш мегам бо савдо мешавад. Ира чанд меге ака? 1400 сомон. Қишқора ё? Ина қишқора 1400 сомон мега. Баро 1400 сомон. Раҳмат калом ака. Иша чанд меге тағои? Иша 1500 сом. Иши 800 сомон. Биза 800 сомон. Тағои чанд ай? Қишқора 1400 сомон. И барачаши? Камера меге шарманди карда гирифте буда в интернет пахте шарманд. Ака ту диёр намеёй. Ту диёр намеёй. Ту шумо диёр намеёй. Кия қоратат мена тра? Зад ба тра ки тра ки мебина када интернет. Тари натарса каму тра камера. 1200 сум дод. Чанд мегӯй? Не, не, шумо дорам. 2200 сум дод, диш нест. Ҳардуш я нархан тағои? Не. Ишанд ай? Иш 12. 1200 сомонш мега иша. Ина би акам ина савдо кайсас ина биёра. Ина ина ако салом ту мегам бародаро ғариб салом ту. Калом сухан ака. Ина ма савдо мекунам ҳама сака қойду. Чанд га каме мука. Ҷой палҷи ту ака. 12 каме. Э 12 тамон ака. Ва 12 12 ака. Ира қурбонӣ мегирем ака. Савдо шидайсан 12. Не, камера чанд ака? Ҷой пулгири ака. Ин асл нест ака. ака таёқ нест, хунҷи нест ака, як чиш шуруъ гап зан. Ина бародаро савдо ура. Ровно туғри як тем ака. 1000 сомон ровно ами акам кайс астш дақиқа набудайсан. Ами ака нарх безем накардам. Барои қурбонӣ дар ҳаққи бо барои қурбонӣ мега 1000 сомон гуфтайсан. Хаб туғри ака. Ҳамине ки туғри метем ака. Бародаро савдо. Бобиҷон, и чанд шид? Инаи бизичараш барачара 600 сомон мега. Иши иша 500 сомон. Ё ширхирам. Хола ё чандиян? Ина ёра 700 сомонӣ мега бо савдо мешаванд. Ин 1700 1700 сомонӣ мега бо савдо мешаванд. ҳавои чанд кадан? Не, сурат гирифтам якам. Ямо, амайнаги чанд кадан? Мегира? Ина ҳарчи. Ҳа, 700 сом. 700? Не, ҳарчи. Чандиш кайсан? Ҳар хел ака. Чандиш мегӣ? 400 ам гуфтан, 500 ам гуфтан, 450 ам гуфтан. Яй, чанд сар мешавад то чанда? Ҳамин 1000 сом. 1000 сом то чанд сом? 1000 сом охириш бепул. Охириш бепул. Барои қурбония охириш бепул. 1000 сом сар меша, калонош 1000 сом. О, ака. Неки 1000 сом хариду фурӯш. Деки бо савдо мешава? Бо савдо мешава. Ин майдош яка? 500 600. Ин майдоша 500 мега. Ина бародаро нарх наво. Раҳмат калон акаҷоно. Зинда бошед. Бутин ба касом. Сомат бутин. Майла. Тағоҷон чанди шида? Салом алейкум. 1100. 1100? 1100. Қишқора на? На қишқора ёш, ёш 1100 сомонӣ шунида. Ҳозир. 1100 сомонӣ шунида қишқора. Қишқораи фарби фарби. Ина чанд? 1100 сом. 1100? 50 1050 сом тип бигир. Ина 1050 сомониш мега иша. Қишқори фарби. Бигир дода. Акаҷон ё чандиш на? Салому алейкум. Ва алейкум салом. Сози акатинҷи ё чандиян? Ё 5.5 ҳамаш. Ҳамаш я нархая? Ёро 550 сомонӣ шунида. Қадод мезана. 550 сомонӣ шунида. 551. Тағоҷон ёра чанди меге? 650 сомонӣ шунидам бо савдо мешаванд. Бародаро. Бузо. Барои қурбонӣ. 1000 сом мегум ака бар. Такая? Ина бародаро такай беҳтарин. Ина чанд сом шуд? Не диёрам ё чанд сом шуд? 1800. 1800 сомон. Ёр намеяд ака. Ира чанд мегӯй? Ира 1000 сом. Иша 1000 сомон мега. Афғонӣ. Калонаш 1800 сом, иша 1000 сомон мега. Чӣ рагам? Ё чандия? Ёра 800 сом. Ёра 800 сомонӣ мега. Ёра 1000 чанди? 1100 сомонӣ мега ини дитара. Ё наран ё модан чӣ хелан? Ҳамаш қишқорана. Ҳамаш қишқора бародаро, инаи дута калонаш 1200 ия, и майдаакош 1800 сом. 800 сомонӣ. Ина бародаро нарх наво қишқор. Бародаро илаби. Акай чанд сом хи? Ай калон. 2000 сомон така. Шохаби. 2000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Чанд тақрибан то чанда канда? 1500. Барои шохош ба фирм қимат чӣ канда? 1800 сомон мега. Барои шохош 1500 сомон канд надода. Ин шохаби. Ба худо ирави. Очабачан ё? Ё очабачан. Чандиян очабачо? Очабачо 1400. Ина бародаро бузои очабача 1400 сомонӣ шунида. 1400 очабача 1400 сомонӣ шунида. Бузо акута дроги бад намешавад. 1400 сомонӣ. 1400 мега. Ака ёра чанди меге? Салом алейкум. Ҳамаш я нафар ё? На бар қишқорам ҳамаш. Бародаро оптом қишқор 1100 сомонӣ шу мега. Бо савдо мешаванд. Ҳамаш қишқорам. 1100 сомонӣ шу мега бо савдо мешаванд. Бозор агар чӣ кард? Бозор чанди шуканд? 800 сом, 850, 900 сом ҳар хел ки айсан шу бародаро дақиқа додашон. Тағои ё чанди бошанд? 16 акаҷон, 1600, 1700 сом. Ёши? Ям 16 вай 14. Ёшам 1600, иш 1400. Ҳар чи нарх бародаро савдо мешаванд. Ё ҳамаш қишқоран, ҳамаш қишқоран бародаро. 13 надоса. Ин ёра 1300 надодаис аз шумои калонора.